узви дастаи мунтахиби тоҷикистон Парвиз Умарбоев ки имсол ба дастаи ЦСКА 1948 Булғория гузариш анҷом дод, аввалин тӯби худро дар ҳайати ин даста ба самар расонид. Парвизҷон Умарбоев дар 4 вухӯрии охири ин даста 2 маротиба дар ҳайати асосӣ ва 2 маротибаи дигар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Дар даври 9-уми лигаи касбии футболи ин кишвар ЦСКА бо Берое дидор анҷом дода бо натиҷаи 4-0 пирӯзӣ ба даст овард. мо зарур шуморидем ки лаҳзаҳои ин бозиро манзури шумо гардонем. ЦСКА 1948 дар ин давр Берояро дар майдонаш қабул кард ва ҳоло онҳо бо пирваҳнои сурх ҳастанд. ҳуҷумҳои пай дар пайи ин даста хеле зебо буд ва тавонистанд ки дар як маврид ҳисобро боз кунанд. ин дақиқаи 13 аст ва дар ин маврид Ангел Бастунов ҳисобро боз кард. зарбаи сахте ки инҷо футболбозони дастаи ЦСКА заданд, аввал ба сутуни дарвоза бархӯрд ва баъдан роҳи дарвозаро пайдо намуд ки мо инҷо бо шумо онро дидем. ҳоло як лаҳзаи дигар аз шурӯи ин ҳуҷум бозбинӣ мекунем ки чӣ гуна хеле хуб бозӣ мекунад Ивайло Чочев ва баъди зарбаи ӯ тӯб ба майдон бармегардад. ин Чочев аст ки тӯбро хеле моҳирона зад, вале баъдан ҳамдастаи ӯ тавонист ҳисобро боз кунад. мо ба кадом хотир инҷо ин бозиро бештар нишон медиҳем? аз он хотир ки шумо бештар бо он бозигароне ошно шавед ки бо бозигари дастаи мунтахиби тоҷикистон Парвизҷон Умарбоев ки ҳоло як зарбаи бисёр ҳам шадид мезанад ва ҳисобро боз мекунад ва ин аввалин голаш дар ҳайати дастаи наваш ЦСКА 1948 аст ва Умарбоев акнун метавонад ки бо ин голи задааш ҳам ифтихор кунад, зеро клуби онҳо ҳоло дар ҷадвали мусобиқоте ки дар оҷо 16 даста ҳунарнамоӣ мекунад, баъди 9 давр дар зинаи аввал аст. ЦСКА 1948 9 бозӣ гузаронида 6 вухӯриро бо ғалаба анҷом дод, 2 мусовӣ дорад, ҳамагӣ 1 бохт, 18 гол задааст ва 7 тӯб аз дарвозааш гирифтааст ва 20 имтиёз дорад. ин зарбаи хеле муваффақи Парвиз Умарбоев ҳоло ба ӯ имкон медиҳад ки минбаъд дар бозиҳои дигаре ки мо ба шумо гуфтем, ин Умарбоев баъди ба ин даста пайвастанаш дар 4 бозии охир пайваста дар ҳайат ворид мешавад. баъдан дар ин баробар бубинед ки дигар клубҳои Лудогорец, ЦСКА София, Чорноморе, Локомотив Пловдив ва Левски дар зинаҳои поёнӣ ҳастанд ва ин даста ҳам аз он дастаҳое ҳаст ки тавонистааст дар мадори ҳамаи ин бозиҳо ҳамин гуна ҳунарнамоии хуб ҳам кунад. хуб, баъди зарбаи Умарбоев Ивайло Чочев инҷо як голи дигарро ба самар расонид. дақиқаи 72 ва дар дақиқаи 89 Александр Колев бозиро 4-0 кард. ин лаҳзаҳоро шумо мебинед, аммо ман гуфтанӣ ҳастам ки клуби нави Парвизҷон Умарбоев ҳанӯз соли 2016 таъсис ёфтааст. дар лигаи дуюм буд, ба ҳайси касбиён бозӣ мекунад ва ҳоло ин даста дар манзалаташ дар чемпионати ин кишвар хеле боло рафтааст. аз тарафи дигар Парвизҷон Умарбоев дар дастаи Локомотив ки бозӣ мекард, дар он ҷо соҳиби суперҷоми кишвари Булғория ҳаст, инчунин соҳиби ҷом 2 маротиба ҳаст, хуб ҷоми суперҷоми Тоҷикистонро ҳам гирифтааст ва бозингаре ҳаст ки мову шумо бо ӯ ифтихор мекунем ва дар дастаи мунтахиби Тоҷикистон ҳам боз ҳунарнамояшро идома медиҳад. 35 бозӣ гузаронидааст то ин дам ва 7 гол ҳам задааст. ҳоло ин тӯби задаи охирини футболбозони дастаи ЦСКА 1948 ро мебинем ки ин вохӯриро дар ҳамин маврид ба он нуқта гузоштанд, гӯем хато намекунем, бале дар Александр Колев дақиқаи 89 аст. ҳоло ҳуҷуми хеле хуб ва инҷо иштироки ҳамаи бозингарон дар ин баробар ба чашм расид ва ҳисобро 4-0 карданд. мо ба Парвизҷон умеди калон дорем. Парвизҷон Умарбоев метавонад дар рушду нумӯи ин клуби футбол саҳми арзандаи худро гузорад, чунки бозингаре ҳаст ки дар ҳама ҷо зарур аст, ҳам дар дастаи мунтахиби Тоҷикистон, ҳам дар
ЦСКА 1948 ки ин клуби нави Парвезҷон Умарбоев аст. Мо ҳамеша пайгири ҳунарнамоии футболбозии Тоҷикистон ҳастем. дар ин баробар эҳсони панҷшанбе дар ҳайати Зубуҳани Эрон ва Ваҳдат Ҳанонов дар ҳайати Персиполис ба майдон набаромаданд, аммо Шариддин Бобоев дар ҳайати Санъати Нафт аз дақиқаҳои аввал дар вохӯрӣ ба нафти Масҷиди Сулаймон дар ин бозӣ иштирок кард ва дастааш дар майдонаш бо натиҷаи 2-1 мағлуб шуд. дар дигар чемпионатҳое ки футболбозони мо ширкат доранд як нав таътил аст. мегузорем ба бозиҳои нимниҳоии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. дастаи суғдиёнаи Ӯзбекистон шоми дирӯз бо ғолиби Шарқи Осиё дар як дидори нимниҳоии байниминтақавӣ иштирок кард ва он наворҳо манзури шумост. имрӯз боз як вохӯрии нимниҳоӣ бо иштироки дастаҳои АТК Моҳун Багани Ҳиндустон ва Куала Лумпур Ситии Малайзия вориди майдон мешаванд. дар бораи ин вохӯрӣ дар барномаҳои минбаъда ҳарф хоҳем зад. бо ҳамин хабар нашри имрӯзаи барномаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз барномаи моро интизор шавед. хайр то боздид.